дар ин рӯзи фирӯзи бо тантанаки чеҳраҳои хандони кӯдакон хаёли калонсолонро ба гуворотарин давраи зиндагӣ давраи кӯдакӣ мебарад. тарбиятгандагони хонаи кӯдакон, кӯдакистону боғчаҳои шаҳри Турсунзода рӯзи байналмилалии муҳофизати кӯдаконро бо як ҷаҳон меҳру муҳаббат ва шукӯҳи беандоза ҷашн гирифтанд. дар саҳни муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 18 аз ҷониби хонандагон дастовардҳои ҳунарию фарҳангӣ ба маърази тамошо гузошта шуда буд. аз симои зебову пурхандаи ҳар як кӯдак маълум мегардид ки дар ҳақиқат имрӯз онҳо бо шукронаи тинҷиву осудагӣ ва ваҳдату истиқлолият дар Тоҷикистон озоду ором зиндагӣ доранд ва хурсандӣ мекунанд. имрӯз дар муассисаи мо низ дар асоси нақшачорабиниҳои шӯъбаи маорифи шаҳри Турсунзода дар муассисаи мо ҳам нақшачорабиниҳо ташкил карда шудааст ва имрӯз дар муассисаи мо оид ба рӯзи кӯдакон озмун ташкил кардаем ки дар ин ҷо ду муассиса қувваозмоӣ мекунанд, яъне озмуни расмкашӣ, озмуни каличаи зарин ва барномаи фарҳангӣ ки бевосита хонандагони ҳарду муассиса ҳам хуб баромад карданд ва аз тарафи маъмурияти муассисаҳо бо тӯҳфаҳо низ ҷонибдорӣ карда шуданд. намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода зимни баргузории чорабинӣ суханронӣ намуда қайд карданд ки қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масоиди падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ҳамчун яке аз муҳимтарин санадҳои ба танзим дарорандаи одобу ахлоқ дар ҷомеаи муосири Тоҷикистон амал менамояд. аз ин рӯ моро лозим аст ки барои рушду камоли ҳамаҷонибаи кӯдакон хусусан баландбардоштани маънавиёти онҳо ҷаҳд намуда ба бемасъулиятӣ ва таъхиркорӣ роҳ надиҳем. набояд фаромӯш созем ки пойдевор ё худ таҳкурсии асосии таълиму тарбия маҳз дар оила ва кӯдакистон гузошта мешавад. ҳар сол чун анъана дар тамоми ҷаҳон рӯзи байналхалқии кӯдакон ҷашн гирифта мешавад. имсол дар шаҳри Турсунзода чунин ҷашнвора дар сатҳи баланди фарҳангию фароғатӣ гузаронда шуд. аз фурсати муносиб истифода бурда хоҳони онам ки ҳамеша кӯдакони мо фориғбол, сарбаланд, хушбахттарин кӯдакони дунё бошанд. роҳбарият ва дигар намояндагони мақомоти маҳаллӣ аз ҳунари дастони моҳири дусӯякон дидан намуда ба истеъдоди онҳо баҳои баланд доданд. сипас барномаи рангини омоданамудаи кӯдакону наврасон ки ҳамагӣ иборат аз шеъру таронаҳои пур аз меҳру садоқат ба ватан буд манзури ҳозирин гардонида шуд.